Ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама подписчикои канали мо. Ҳама каса хуш омадед бародаро. Ин суратҳоеро ки тамошо кардед ирад соли 1994 ва гуфти якум шугун ки ҳамин соло сурат гирифтаган. Ана соли 1994 элира нига кунед ки чӣ хебда озид. Инас наи пейҷа балинсай. Ара мо я ният дорем ки я проекти ҳамин суратҳо да хеле ки до после яку аввал ҳамин сурат мешава ба ҳамун территория я видеоча мешава. Худо хоҳа насиб бошад я рӯзи бекорӣ монда ҳама ҷое ки куҷои ами якум сурат гирифтаган бо агар дошта боша серавно якам тамошо мекунем бо ма сапинҷа менависем ин мода ана дошта боша агар ма гап мезаноша куҷоида ки сурат уялиам пешино шай чӣ мекунем мегирем сурат шад сурати аввала кӯҳнагира мебинем ба ҳозира шад я ҳамин видео 30 секунд ҳамун территорияша я видео мекунем полни ҳамаша ҷамъбаст мекунем ана мақсад ки ҳамаш нишон метиҳнам я видеои нормални када мепартим ютубда иншолло ки видео беҳтарин мешава лайк подписатсияу ҳамхел чизо айко ҳамхелиёро монед бародаро ина уялира нига ки светофор дошт соли 1994 я нига ки светофорш кор мекард ки ози надода хавзи мумкин мо бучаспонем панотон ба худо бародаро видеода лайк монед подписатсия кунед кадом подписат кардаги набоша мо рафтем иншолло ай пушти ҳамин проект ҳастем.